نام و نسب او رون اتکینسون است. او 6 январи соли 1955 дар Бритония Кабир ба дунё омадааст. Касби ӯ актёр мебошад. ӯ аввалин бор дар як силсила филми комедия нақш офарида шӯҳрат ба даст овардааст. ӯ соҳиби оилаи хубе буд. падари ӯ Эрик Эткинсон ва модараш Эллен Мэй Бейнбриҷ ва номи аслии худаш бошад Роун Себастьян Эткинсон мебошад. ҳангоми таҳсили муҳандисӣ дар донишгоҳи Оксфорд ӯ дар ассотсиатсияҳои драмавӣ нақш мебозид ва дар силсила филми телевизионӣ Not the 9 O'Clock News бозӣ карда, ки соли 1978 пахш шуд. пас аз муваффақиятҳояш дар силсилафилми The Black Adler дар соли 1983 ҷойи худро низ мегирад. соли 1977 ӯ дар силсилафилми Би нақш бозӣ карда соҳиби шӯҳрати ҷаҳонӣ мегардад. охирин филми ӯ Jon English ва давомаш Jon English Reborn аст. соли 1990 5 феврал бо Сунетра Састри хонадор мешавад ва соҳиби 2 фарзанд мегардад. 10 ноябр соли 2015 аз завҷааш ҷудо мешавад. фарзандони ин ҷуфт Лили Эткинсон соли таваллудаш 1995 ва Бенҷамин Эткинсон соли таваллудаш 1993 мебошад. пас аз ҷудо шудан ӯ моҳи январи соли 2016 инҷониб бо актриса Луиза Форд зиндагӣ карданро оғоз мекунад. ҳама Роун Себастьян Эткинсонро ҷаноби Бин мешиносанд. оё шумо медонед ки ӯ мошинҳои тамғарави Поршеро хеле кӯчак мебинад? мо дар бораи ин шахс ки ҳамавақт метавонад хандаро ба дигарон биёрад якчанд маълумотҳоро ҷамъ кардаем. Морис Майнер аввалин мошини ӯ аст. баъдтар ӯ соҳиби ин мошинҳо низ мешавад. Renault 5 GT Turbo, Honda Civic Hybrid, Austin Metro, Audi A8, McLaren F1. ӯ инчунин бо мошини макларенаш ба садама дучор мешавад. ӯ изҳор мекунад ки рондани мошини боркаш ҳам барои ӯ хеле писанд аст ва ҳамчунин иҷозатномаи мошини боркашро низ соҳиб аст. Сунетра Састри ҳамсари пешинаи ӯ ҳиндустонӣ буд. вақте ки зани ӯ ҳомиладор буд, ӯ аз оилааш инро пинҳон мекунад. аз ҳамин ҷо маълум мешавад ки ӯ хислати ҷолибе дорад. боре дар як суҳбати телевизионӣ Аткинсон гуфтааст: ман бо Порше мушкилие дорам. онҳо мошинҳои муҳташаманд, аммо ҳеҷ гоҳ онҳоро истифода намебарам. ман одамонеро намефаҳмам ки бо Порше ошиқанд. пас шумо дар бораи Порше чӣ фикр доред? ситораи бесими паради фаронсавӣ Жак Тати муваффақ шуд ки ба хислати ҷаноби Бин таъсир расонад ва ин омилҳо дар қаҳрамоне ки ӯ дар актёри худ инъикос мекунад аён гардид. вай фарзанди як оилаи таҳнишин буд. дар айёми ҷавонӣ худ як донишҷӯи бениҳоят боғайрат буд. донишгоҳи Ньюкасл ва Оксфордро хатм кардааст. ба итмом расонидани донишгоҳ ҳаққи ҳар як кас нест. ғайр аз он мо дар бораи ду донишгоҳе баҳс мекунем ки дар ҷаҳон ном бароварданду ва собит шуданд ки сифаташон олӣ мебошад. мо гуфта метавонем ки Мистер Бин дар қатори 5 силсилафилми машҳури телевизионӣ дар ҷаҳон аст ки ҳама ӯро дӯст доштанд ва тамошо карданд. ин силсилафилм дар зиёда аз 200 давлати ҷаҳон пахш шудааст. дар дунё шахсе нест ки ба ин одам нахандидааст, бигӯем хато намекунем. беҳтарин дӯсти нақшии ӯ хирсакаш Теди аст. дӯстони азиз, инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.